ба ҳамин монанд дар шаҳри Гулистон пешсудшуда Баҳром Ҳошимов такрори кajрафторӣ намуда дукони таъмири телефонҳои мобилӣ воқеъ дар кӯчаи Истиқлоли шаҳри Гулистонро ҳадафи дуздӣ қарор медиҳад. Бо тасарруфи 11 адад телефон, ноутбуку дигар таҷҳизотҳои компютерӣ ба соҳибмулк наздик 7000 сомонӣ зарар расонида шудааст. Кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон баъди ба қайдгирии ҷинояти дуздӣ дар дукони таъмири телефонҳои мобилӣ гумонбари ҷиноятро боздошт намуданд. Шоми 7 ба 8 декабр шахси он замон номаълум бо роҳи шикастани дари даромад ба дукони таъмири телефонҳои мобилӣ воқеъ дар кӯчаи Истиқлоли шаҳри Гулистон ғайриқонунӣ ворид гардида ба тасарруфкорӣ даст задааст. Умамки дар хеле нимроға. Баъд дидам, фаҳмидам, ина нигоҳ кардам ки шиша неста. Телефонорам нест. Баъд фаҳмидам, ба яъне гичликам дар ахеки шудам. Даромам ки ҷа титпиди блок дайни боло монрагиай шиша нест, сунтай шиша дайҷа онаи телефон аягон чи нест. Дар доираи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ ба зудӣ парда аз рӯи дуздӣ бардошта шуд. Муайян карда шудааст ки шаҳрванд Ҳошимов Баҳром Рашидович соли таваллудаш 1986 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки қаблан 3 маротиба барои содир намудани ҷиноятҳои ғоратгариву дуздӣ ва дахлнопазирии манзил суд шудааст, такрори кajрафторӣ намуда бо тасарруфи 11 адад телефонҳои мобилӣ, 1 адад ноутбук ва монитори компютер ба соҳибмулк 6830 сомонӣ зарари молумулкӣ расонидааст. Компютер мегирисам. Самина? Мира кушодам, анҷа телефон гирисам. Чанда телефон гирифтед? 6 та. Баъд поён сунги ноутбук буд, паякистам. Гумонбаршуда нишон дод медиҳад ки дар танҳоӣ дуздиро анҷом додааст ва оқибати амали ҷиноятӣ боз ӯро дастбаста гардонид. Милитсия қисме аз далелҳои шайъиро рӯёнид ва айни ҳол барои муайян кардани ҳаракатҳои дигари ба ҷомеа хавфноки Баҳром Ҳошимов фарзияҳои оперативиро кормандони фаврӣ мавриди санҷиш қарор додаанд.